ها تخمینه چی خشمو؟ او янга куртои нави қиматбаҳо аз куҷо? ҳа? хушро аст ин туфаи модарам аст ко. шумо куҷои пул меорин куртои қимат мекунед янга? ёки селякама то дода ҳар рӯз як куртаи нав мехарен. то ҷои ман медонам пули ин курта нархи як оилик меистад. ҳа? охи ин куртаи модарам рӯз ёдрӯзам туфа оварда будан ко. модаратон чӣ вақт дурӯғ мегӯед янга? модаратон дар умраш шумо дар ин қадар куртаи қиматбаҳо намекунад. чӣ гапи дурӯғ? ина модарам туфа кардан гуфта изодам, намефаҳмӣ? ин ҳамаш аз пули оилики ҳамони акаи ман сараша гаран карда тоб дода куртаи қиматбаҳоро шумо мехарено, мо ҷо мешинем тамошо карда. ҳозир ман рафта ба модарам гӯям, мебинем шуморо чӣ кор мекунад. рав майлиш гӯй, чизе ки хоҳӣ гӯй рафта. ҳозир ман рафта ба модарам гӯям, шумо як зани хонашин ягон ҷо нараведтон ин қадар куртаи қимата чӣ кор мекунед янга? камтар эконом кардан дар кор. шумо эконома намефаҳмед ба фикрам чи аст? ҳозир ман рафта ба модарам гӯям, шуморо тарзи эконом кардан нишон диҳад, камтар шуморо насиҳат кунад. ҳозир истен шумо иррӯз нишон намедодам духтарам ба тахмин ман инҷанда. модарҷон, келинатон муро ғорат карда истодааст, мефаҳмед ми? ҳамин келини шумо келинҷонакатон куртои қиматбаҳоро пӯшида дар пеши оина худашро оро тура дода шидааст. чизе? курти нав хардиян? чӣ хел курта? а куҷо ва курта? ҳозир ман рафта бинам чӣ? як куртаи харидааст ки пули он курта медонӣ чанд сомон меистад? пули он курта як моҳина оилики акам, мефаҳмед? ман хабарам не курта хирдагишон янгата. дарак надоред шумо? равед дар комнатааш дар пеши оина нишаста худашро оро тура дода истад. ҳозир дия ҳозир ман равам чӣ кунем? чӣ хел курта будааст? чем як кори хонаро кардам дар пеши оина шитай рӯзи дуроз барои келишко дигар корбор нест гуфтани. рӯзи дуроз дар дарони хонаш мешинад, фақат чӣ кор мекунад? худашро оро торо метиҳад. бале куртои қиматбаҳоро пӯшида камтар насиҳат кунем чӣ кор мекунад? камтар эконом кардан ёд гирад. ҳамин ду куфтаро пешаш шид ва ду куфташ ҳамин рӯзаша гузаронад, набурад ягон ҷоя косвая набинад, ҳамин ду куфтаи панҷасуман дузад ба он гардад. келин ин курти нави қиматбаҳо акуҷо? ин се қилик? акуҷо ин курта? рӯзи задурӯзам модарам ин туфаам овардагӣ будан ко. чизе? ватон шумо тиллоборӣ кардӣ будан ко? ҳалқи чи тилло? ҳалқаи тиллои тӯҳфа кардам, лекин ин куртаи модарам тӯҳфа кардам ман буд. чӣ хел тӯҳфа? гапи дурӯғ назанед инҷо ман ба тӯҳфа гуфта. ҳама пулои хона анами ба сарф мешуда даста шумо ва куртатон бо ягон чиз ҳоли пайдо мешавад. ҳеҷ хел буфата овардагӣ не. буфатон шумо ва анамо ҳалқи чи тилло овардагӣ буда. фаҳмидидми? инҷо ман бо гапи дурӯғ мезанед? ман чӣ гапи дурӯғ мезанам? тӯҳфа ин кӯтоҳи ҳар рӯз пӯшида мешавад. як бор ду бор мепӯшед тамом хомелатони тӯпаланг закарда шикафатон ба ҳеҷ зарур не. даро апаяр шавед пурсед акадом магазин гифтагӣ даро буда читон ман мешуда бевақт мешуда пеш тез тез ябра ватон телефон када пурсед акадом магазин гифтагӣ даро буда читон шабартон кадӣ зарур не. оили мо амин кути обычни амин чел бо тамом мешавад. ин ҷудоям барои шумо қимат, барои оили мо ганда қимат. фаҳмидидми? даро пурсед оно итаке калош кади ҳамаш кади вай кади софанашма андохта буда читон тез тез ҳеҷ зарур не демова будиша пӯшид. фаҳмидидми? гап якта шумо тамом. охи ина чӣ хел вазират мекунӣ? сроки вазираташ гузашта рафтагӣ, ина давоман ба тӯҳфа кардагӣ будан. ман нав просто пӯшидам. дарро худаш бои тах када монда дунияи твояш ба анзе салфанаш ба буда меспорем. бас ҳамин будиша пӯшид. фақат пули хонаи сарф кардан, пули лишнии пайдо шуд сарф кардан ин чизе қилик? ҳеҷ чиз зарур не. даро хуб гӯед гапама тез тез. хуб шудааст майлиш вазират мекунем. тахмин ваи модараш овардагӣ набудам. наҷоҳ эсаман даҳайдие ҳалқи чи тилло овардагӣ будам. пакет макет ва яш набуд, курташ набуд ва я гӯши шаварчи қат када ҳамуна харондагӣ. ҳозир ваи бо хушрӯй када салфанашва меандозиму ё буда метиҳад худаш пулша инҷо оварда мемонад ё худамо буда секинакак вай мекунем меқапоним пулша мегирем. фаҳмидими? хуб кардин модарҷон, хуб кардин, аҷаб кардин. беҳтарин кора кардин ки насиҳаташ кардин камтар хароҷот кунад. шумо шикафи вая ҳӯй кунед,
пур аз куртаи қиматбаҳо. ҳамин ду курта пӯшад бас. ҳамин ду курта чара дузонад ба ҳамон умраш мегзараду бас. вай ки мега дар ин дуруни хонаи мо ҳамин сари акама тоб дуда гаштааст. ҳамин хел ҳар рӯз агар мушозат карда истем зукаш гирифта дигар ягон чиз ҷуръат намекунад харидан ба. ин гавназанам чизе хоҳад кадост. намефаҳмам ӯй кадостми. ҳамаша мефаҳмам дема. чизе хирдост, чизе мондост, чо кадост, пула гуҷо сарф кадост. ҳозир вай кунад, каштатсия кунад, ба сар кунад, ё худаш буда метеду пулаши инҷо оварда мемонад, ё ҳадамо рафта сдават мекуниму пулаша мегирим. фаҳмидими? майлаш модарҷон, ман рафтам. Ассалому алейкум, апа ва хоҳарони азиз. Ҳар яке шуморо ба кор ба компанияи Файдалик даъват мекунем. Компанияи Файдалик ин қадар имкониятҳои калон додагиаст. Мисол ман ҳозир дар сайрубас қати фарзандонам, қати оилаам ва бар замин боз кор карда истодам. Шумо ҳам метавонед ки аслан набаромада ҳамин гуна кор кунед. духтарам, маоши моҳонаи ман аз 18000 сомонӣ зиёд аст. ман зани хоначин, модари 3 фарзанд. аслан набаромада ин қадар маошҳои калон мегирам. метавонам ки ба шумо ҳам низ омӯзам. агар шумо хоҳед аслан набаромада маоши хуб гиред, марҳамат номери ватсапи ман ба нависед. ман ҳамаша ба шумо хушро карда мефаҳмонам. барои кор кардан маълумоти олӣ лозим нест. ба койча баромада борҳои фурӯхта гаштан ҳам лозим нест. дар командаи ман шумо дар муддати кӯтоҳ зани муваффақ шуда метавонед. занҳои азиз, ҳамин номери ватсапи ман нависед, ман ба шумо ёрӣ медиҳам.